میکنیم به شما بینندگان عزیز شبکه سفینه. این برنامه نوبتی خانه تاجیکستان است و امروز ما قرار داریم در خانه خب آشپز ارگش و خب بار دیگه سلام علیکم. و علیکم السلام. امروز کدام خوراک رو آماده میکنید شما و من فکر میکنم که بینندگان عزیز خاصتا مخلصان برنامه خانه تاجیکستان بی‌صبرانه انتظار است که امروز آشپز ارگش کدام مانتو. خب یعنی امروز مانتو آماده میکنید. مانتو. خب چی نام دارد این مانتویی که آماده میکنید شما؟ گیجده مانتو. گیجده مانتو. خیلی خوب بینندگان عزیز امروز آشپز ارگش گیجده مانتو آماده میکند و من فکر میکنم که هر یکی شما بینندگان عزیز در خانه‌دانتون الکی آماده میکنید در این جشن ها مانتو رو و همین محصولات ها استفاده برده میشود. از همین محصولات ها آماده میکنند یعنی خب روغن انتف بله پیاز گوشت ارد روغن برای بلویش مالینده در اینجا خب چربی گاو گفتیم در اینجا روغن و قلنفور بلغاری پامیدور. این برای چی است؟ درونی مانتو برای داخلی مانتو. اکنون من الکی گفتم و اولین شده خوب پیش از اونی که آغاز میکنیم من از شما پرسان میشم که خب ارگش کدام همین چیز شما رو وادار کرد که شما راه گرفتید توی کسب همین آشپزی؟ از کی بدلی شما همین مهری آشپزی مهری پخت‌وپز آغاز شد؟ مهرای کودکی در دل ما بود که آشپز شوم. بعد خب کی بود همون اولین شخصی که شما با اون تقلید کردید و خواستید که همون نفر آشپز؟ تقویت. و شروع کردید از همون وقت یعنی چند سال می شود؟ 20 سال می شد. زیاد از 20 سال می شود. خیلی خوب. از چی شروع میکنیم؟ از خمیر. از خمیر. یعنی که خمیر ما آماده است. بله. الکی خمیر آماده است، ولات آماده است. از همین لحاظ از دیگر چی شروع میکنید؟ نه؟ از چی شروع میکنیم؟ گوشت ها. گوشت رو میده میکنید. بینندگان عزیز وقت رو زیاد نمیگیریم. بار دیگر اون نفرانی که تازه به شبکه سفینه پیوستند خاطر است می‌نماییم که شما برنامه خانه تاجیکستان رو تماشا دارید. امروز قرار داریم در مهمانی خب آشپز بسیار هم ماهر ارگش و بعد از چند لحظه برمیگردیم. من وقت رو زیاد نمیگیرم و خلال نمیرسونم. با کار شروع میکند آشپز بسیار ماهر ما امروز آماده میکند مانتو. ما رو همراه باشید. فرزند سیمانگی سه پسر دارم، یک تا دختر. سیمانگی پسرم. چی
чигуна аст масалан шумо чун ошпази касбӣ ҳастед аллакай аз қадамҳои нахустин пай мебаред ки то кадом андоза маҳорату ҳаракат дорад чигуна аст лаёқат дорад маҳорату ҳаракат дорад метавонад ки дар оянда ошпаз бисёр ҳам касб шавад иншоаллоҳ бояд шавам умед дорем барои аз байн нарафтани хӯрокҳои миллӣ аввал бояд шогирд тайёр кунем бисёртар шогирд бояд бошад шогирд ҳама қадисо бошад аз байн намерад акнун гӯштро тамом кардем мегузарем ба қисми равған бинандаи азиз он нафароне ки навакак ба шабакаи сафина пайвастанд бори дигар хотиррасон менамоем ки мо қарор дорем дар меҳмонии ошпази бисёр ҳам хуб моҳир эргаш ва имрӯз омода мекунанд аниқтараш омода карда истодаанд манту ва чуне ки худаш гуфт гижда манту чӣ кор кард дар оғоз гӯштро хуб майда майда бо корд майда кард реза кард зеро мо бидидаем ки дар аксарият ҷоҳо барои хуб гӯшти қимашуда яъне гӯштро аз гӯшт қимакунак мегзаронанд барои манту ва инҷо бо корд майда карданд ва гуфтанд ки лаззаташ дигаргуна аст чуне ки худи эргаш дар инҷо гуфтанд ва қисмати дуюм анакай хуб чарб ё худ анамун равғани говро майда майда мекунанд ва монанди оне ки гӯштро дар инҷо майда карданд ва хуб гӯшти гов аст мешавад ки боз бо гӯшти буз бо гӯшти гӯсфанд мешавад бо буз намешавад хеле хуб хуб гӯшти гов аст дӯстон ва омода мекунад хеле хуб ва барои бешубҳа болаззат омадан ман дар ин ҷо гуфтам ки хуб барои чӣ дар аксарият ҷо хокаҳои хушбӯйкунанда истифода мебаранд ҳамин тавр аст шумо ин ҷо истифода набурдед яъне ин писанди шумо нест писандист ман бар яъне бе анамин хокаҳои хушбӯйкунанда низ бисёр болаззат меояд ҳамин тавр аст бале хеле олӣ ва ман боварии комил дорам бинандаҳои азиз ки хуб ҳар яке мо шумо бояд хуб хӯрокҳои миллиро омода карданашро тавониста бошем омӯзем зеро барои ҳар як мард чил ҳунар кам аст гуфтанд ва дар баробари касбу кори гуногун дошта ҳар як шахс бояд ки аз удаи пухтан барояд ва хосатан хӯрокҳои миллӣ ва чуне ки имрӯз хуб ошпази бисёр касбии мо эргаш омода карда истоданд гуфтем ки хуб манту гижда манту гуфтанд ва дигар хӯрокҳоро низ ман аллакай дар боло гуфтам ки шумо ба ғайр аз манту боз кадом хӯрокро хуб аз удаи омода карданаш мебаред гуфтед ош ҳамин тавр бале хуб пурутоб
хуртоб туш бера ва дигар хӯрокҳо. хеле олӣ, хеле хуб, хеле хуб. ва то ин дам чикор кардан? Аллакай равғанро низ майда кардан, инаш риза намекунем, а? Не. Кифоя аллакай. Аллакай кифоя. ва акнун чикор мекунем? шурӯъ мекунем бо пиёз. мегузарем бинандаи азиз ба хуб реза кардани пиёз. марҳамат. хуб бинандаи азиз тондаме ки пиёзро реза мекунанд ошпази мо ва хуб баъд аз чанд лаҳза боз бармегардем. моро ҳамроҳ бошед. ин барномаи Хони Тоҷикистон аст аз шабакаи Сафина. акнун мегузарем ба булғорӣ. помидорро реза мекунем.
همین بیننده‌های عزیز اینجا الکای یک زینه پیش رفتیم زیرا در اینجا گوشت رو میده کردند. خب چرب رو میده کردند، قلمفور بلغاری، پامیدور و پیاز. یعنی که اینها رو چیکار میکنیم اکن؟ آمیخته. یعنی آمیخته میکنیم. بیننده‌های عزیز بعد از چند لحظه برمیگردیم و میبینیم که چگونه آمیخته شده است و چگونه نما دارد. ما رو همراه باشین. برنامه خون تاجیکستان است از شبکه سفینه.
билохира омода шуд ва пурранне. Аллакай чикор кардан? Ман зудакак барои он нафароне ки акнун ба шабакаи мо пайвастанд ва барномаи моро навакак ба тамошо кардан пардохтанд, мегӯям ки аввал имрӯз акои Эргаш чикор карданд? барои омода кардани гиҷдаманту пеш аз ҳама аввал аллакай мо зувола омода буд, ҳамин тавр аст? Бале. Омода буд. Шурӯъ кардан ба майда кардани гӯшт. Баъд аз майда кардани гӯшт пардохтан ба майда кардани чарбу ва баъдан ба пиёзро реза кардан. баъди вай реза карданд қаламфури булғориро, баъдан помидорро ва баъди вай пурра ҳамаи онҳоро чикор карданд? Омехта карданд. баъдан пардохтанд ба майда кардани зувола ба таври махсус онро хуб тунук карданд ва анамун дар бориди зуволаҳо хамирҳо фаршро анамун маҳсулоте ки омода карданд ба таври махсус андохтанд ва печонданд. Билохира омода шуд бинандаҳои азиз ва қисмати дуюм меравад дар назди чист? Тафдон пухтанд. Хеле дуруст қайд карданд ва баъд аз чанд лаҳза бармегардем ва мебинем ки чӣ гуна омода шудааст. Тақрибан чанд дақиқа бояд ки дар тафдон истад? 15 дақиқа. 15 дақиқа. 15 дақиқа хоб омода мешавад манту ва мо мечашем ва мебинем ки чӣ гуна лаззат дорад. 15 дақиқа дар тафдон меистад, вале барои мо зудакак, зеро чи аст? Технология баъд аз чанд сония аллакай омода мешавад. моро ҳамроҳ бошед. барномаи Хони Тоҷикистон аст. аз шабакаи Сафина мо қарор дорем дар меҳмонии ошпази бисёр ҳам моҳир акои Эргаш. бинандагони гиромӣ, билохира омода шуд манту бо номи мантуи гиҷда ё худ гиҷдаманту, чуне ки дар боло зикр кардан дар давоми барнома ошпази бисёр моҳири мо акои Эргаш ва омода шуд ва баъд аз чанд лаҳза меравем сари дастурхон ва мечашем ва ба шумо бинандаҳои азизи шабакаи Сафина, хосатан дӯстдорон ва шавқмандони барномаи Хони Тоҷикистон мегӯем ки чӣ гуна мазза ва чӣ гуна лаззат дорад мантуе ки имрӯз акои Эргаш омода карданд. баъд аз чанд лаҳза во мехӯрем дар сари дастархон. бинандагони гиромӣ, билохира нишастем сари дастурхони акои Эргаш ва акнун мечашем ки чӣ гуна лаззат дорад, чӣ гуна мазза дорад гиҷдамантуе ки ин нафар омода карданд. марҳамат, мечашем бо иштоитон. мечашем бинандаҳои азиз. ҳақиқат помидор ва қаламфури булғорие ки илова карданд як маззаи махсусро касб кардааст бинандаҳои азиз ва бовар кунед бисёр که گفتن بیننده‌های عزیز که از گوشت قیمه‌کنک می‌گذرانند و در اینجا اکوی Эргаш майда реза кард гӯштро ва як лаззати ба худ хос дорад. бовар кунед бинандҳои азиз, бе ягон муҳаббат ман ба шумо изҳори сипос мекунам. ташаккури зиёд ки як хӯроки бисёр болаззатро омода кардед ва ман бовари комил дорам бинандҳои азиз, шумо ҳаматон дар хонаатон омода мекунед ин навъи мантуро ва бешубҳа истеъмол мекунед, нӯши ҷон мекунед бо ҳамроҳии фарзандон, наздикон. ман аз шумо изҳори сипос мекунам. бори дигар ман бовари комил дорам ки чун акои Эргаш саҳми ҳар яки шумо бисёр муҳим аст. шумо саҳматонро мегузоред барои рушди ҳунарҳои мардумӣ, хосатан хӯрокҳои миллӣ ва дар хонаатон омода мекунед. инҷо бошад бинандҳои азиз, барномаи навбатии Хони Тоҷикистон ба охир мерасад. то дидори навбати худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. хайр, то боздид. ташаккури зиёд ба шумо. хуш омадед. саломат бошед.